марҳамат кунед тамошобино, мо барои шуморо хоҳавичоки оригинали тозаи Максимаро овардагӣ ҳастем, ки дар мағозаи Madonna Secret скидкаи калонтарин бомбический скидкара кафондай нархора барои шумо хостум бугум духтарако тез биёен, ки размерош вабши кам мондагия. И модела бинен, и скидкара бинен, и хушругира бинен, ира бинен барои модарҷоно, и фасонора бинен. Кадоме намехоҳа варадник, и хели вараднико ҳастай. Кадоме намехоҳа мехоҳи оригинали тозаш синемаи шияй духтаракои ман. Ира мепӯшен тамом дига сафедара тез мерен. Духтарако нигоҳ кунен. метавонен бо 50%, 70% даже скидка ҳам бигем мешава. 50%аш барои ки 1500 сомонаи нархи фурӯшаш. Madonna Secret барои обуначиёи канали худаш, барои подписчикои муҳайшоб скидкаи 70% сар дод. Качествада худам гарантия метиҳем. Агар мақбул нашид марҳамат. Неким духтарако ин нархда шумо да ин качества ягон ҷода намеёвен. Ин ама я намунча овардагим 50% кадем 1500 сомоная. Мадина ҳамин чиза бояд 1500 фурӯша 1000 сомон дододаста барои ки аксия беҳтарин кад барои шуморо фақат. Тез кунен бидавен биёед. Бо наген тамом шид успеҳ накардем. Тез биёед. Madonna Secret интизори шумост.